30 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи як қатор иншооти гуногун дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд бо 100 ятими кул аз шаҳру ноҳияҳои вилоят мулоқот намуданд. мулоқоти сарвари давлат бо нафароне бо амри тақдир аз падару модар маҳрум монда дар меҳвари таваҷҷӯҳ ва пуштибонӣ қарор доштани ятимону ниёзмандон аз ҷониби давлату ҳукуматро бозгӯ мекунад. محترم پیشوای ملت، ما یتیمانی کل که با امر تقدیر از پدر و مادر محروم مانده ایم خود را هیچگاه تنها حس نمی‌کنیم. غمخواری های همیشگی پدرانه شما جناب عالی ما را به آینده نیک امیدوار می‌سازد. تمنای آن می‌کنیم که عمرتان دراز و همیشه سایبان سر مایان باشید. شما پدر ملت هستید. ما با شما افتخار می‌کنیم. ما زیر پر و بال شما همیشه در پروازیم. ضمن صحبت пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯзро ба ятимон таҳният гуфта таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини шароити хуби зиндагии онҳо пайваста чораҳои муассир меандешад. ғайри барномаҳои таълимӣ дар вақтҳои холӣ асарҳои бадиӣ хонед, китоб хонед. хондан шахсро ҷаҳонбинияшро беният васеъ мекунад, шӯрнокишро пешрафта мегардонад, аз ғаму андӯҳ берун месозад, суханвар мекунад, дониши мукаммал доштан дар кор. оянда зимоми давлатдорӣ ба дасти шумо меафтад. шумо ин ватан ва ин давлати маҳбубро соҳибӣ карданатон дар кор. шумо ҳифз карданатон дар кор. шумо бунёд карданатон дар кор. фаъолияти мактаби интернатҳои ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятим дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ва таъмини шароити мусоиди будубош дар онҳо ба рӯзгори босаодату дастрасии ин қишри ҷомеа ба таҳсилоти босифат мусоидати фаъол менамояд. иброз доштанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар ҳамин ҷо ятимон аз дасти пешвои ғамхӯру раъиятпарвар тӯҳфаҳо қабул намуданд. тӯҳфаҳо аз маҷмӯи сару либос, шириниҳо ва маблағҳои пулӣ иборат буд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз онҳо омӯзиши илму дониш ва касбу ҳунарро ҷиддан тақозо карданд.